шаҳри Кӯлоб рамзу роз ва арзишҳои худро дорад. Чакан, мақбараи Мир Саид Алии Ҳамадонӣ ва ғайраҳо. боз як номе ҳаст ки шаҳри Кӯлобро рӯнамоӣ менамояд. Сурайё Қосимова, ҳунарманди мардумии Тоҷикистон. хуш омадед апаи Сурайё ба барномаи Нерӯи зан. ман хеле хушҳол ҳастам ки шумо даъвати моро пазируфтед ва бисёр мехостам аз шумо пурсам ки рӯзи Сурайё Қосимова чӣ гуна оғоз меёбад? зан модар вақте саҳар мехезад, пеш аз ҳама фикри наҳории саҳарро мекунад. барои фарзандонаш, барои шавҳараш. ва рӯзи ман аз замин сар мешавад ва ҳамакаса сари дастархон ҷамъ меоем, суҳбат меорем ва баъди 1 соат ё ним соат ҳар кас паи кори худаш мешавад. Сурайё Қосимова, ҳунарманди машҳури Тоҷикистон, 16 апрели соли 1957 дар шаҳри Кӯлоб ба дунё омадааст. ӯ яке аз ҳунармандони тоҷик аст ки аллакай дар синни 22 солагӣ унвони ҳунарманди хидматнишондодаи Тоҷикистонро ба даст овард. дар синни 37 солагӣ соҳиби унвони ҳунарманди мардумии ҷумҳурии Тоҷикистон гардид. соли 1999 бо ордени шараф мукофотонида шудааст. Сурайё Қосимова модари ду сарояндаи маъруфи тоҷик Шабнами Сурайё ва Фарзонаи Хуршед мебошад. таронаҳои онҳо дар сархати сурудҳои машҳуртарини эстрадаи муосири тоҷик ҷойгир шудаанд. чанд сола будед ки ба саҳнаи ҳунар омадед? 13 сола дар синфи шашуми. ин ягон чорабинии мактаб буд? чорабинии мактаб ман аз синфи 1 то синфи 4 иштирок мекардам. ин сабаби асосии ба театр рафтани ман, як бора ман дар театри профессионалӣ ба кор даромадам дар синни 13 солагӣ. сабаби асосӣ хоҳари калони ман, апам ҳунарманди шоистаи ҷумҳурии Тоҷикистон Садбар Қосимова шуд ва дар театри ба номи устод Сайдалӣ Вализода кор мекард ва ман гоҳ илтимос мекардам ки маро ба ягон барномаатон баред ё ки ба ягон вақти машқтон баред. хай хоҳу нохоҳ маро мебурд. оҳиста оҳиста одат кардам ва рӯзе шуд ки кадом ҳунарманди камтар тобаш гирехт ва маро гуфтанд ки ту рақс карда метавонӣ? ман гуфтам метавонам. ва барномаи консертӣ буд, ҳамонҷа якум маротиба рақс кардам. оҳиста оҳиста меҳр пайдо кардам ва бо як рӯзи дигар шуд ки апам Садбар ба тарафи директори он вақтаи театр устод шодравон Қурбон Зардаков буданд ва гуфтанд ки ин хоҳарчаи ман на танҳо рақс карда метавонад, бисёр овози хуш дорад, суруд мехонад. ва дар як маҳфили иштагӣ будем ва хоҳиш карданд ки як суруд хон ва ман суруд хондам. аз ҳамон рӯз сар карда ба ман гуфтанд ки ту дигар рақс намекунӣ. ман рақс тахминан як 4 моҳ ё 5 моҳ рақсидем. мактаб ҳам мехондед дар баробари ин? мактаб мехондам, бале. саҳар дарс мерафтам, баъд аз дарс кор мерафтам. мардуми тоҷик аслан сарояндаҳоро дӯст медоранд, раққосаҳоро дӯст медоранд, ҳавас мекунанд, васф мекунанд, аммо намехоҳанд ки духтарони худашон раққоса ё сароянда шаванд. чаро чунин аст ба фикри шумо? ин нобаворӣ нисбати ҳам фарзанду ҳам модар хиёл мекунанд ки дар гоҳи санъат ягон мисол ба духтари вай ягон чизи бероҳ нишон медиҳад. не, ҳар як шахс вақти боварии худро дорад, ҳар як шахс вақти аз худаш бовар дорад, фарқ надорад ки вай чӣ касбро интихоб мекунад. дуруст.
пеш аз касбро интихоб кардан касбро бояд дӯст доштан дар кор, ҳурмат кардан дар кор, чунки як ноланони ту мешавад дар зиндагӣ. муносибати падару модари шумо чӣ хел буд вақте шумо дар 13-солагӣ аллакай роҳи санъатро пеш гирифтед? модари ман худаш бисёр санъатро дӯст медошт ва ҳеҷ монегӣ надошт. фақат доим мефаҳмонд ки нағз рафтор кунед, пеш аз ҳама хоксор шавед, ба калонтарон гашта нигоҳ накунед, гап нагардонед. чизе ки модарам мегуфт, гапи вайро ҳеҷ гоҳ мо дар замин намемондем. ва гуфту кори модарам ҳама чизро мекардам. ва ё ҳам тамоман монегӣ надоштанд. вақте мо бисёр хурд будем, падари моро бо модарам танҳо гузошта ба райони Ванҷ рафтанд, ноҳияи Ванҷ, ва дигар барнагаштанд. модари ман 4 фарзандро худаш танҳо меҳнат карду калон кард. баъде ки дар синни 18-солагӣ будам, якум маротиба дидам. шумо умуман дидагӣ набудед? дар хурдӣ дидагӣ набудам. дар куҷо дидед дар синни 18-солагӣ? ба ноҳияи Ванҷ ба гастрол рафтем. он кас наздатон омаданд? пеш аз рафтани мо огоҳ карданд ки Сурайё Қосимова меояд ва устод Одина Ҳошимов буд шодравон ва Давламат Холов устод. ҳама каса ба сафари ҳунарӣ рафтем. баъд вохӯрии якум моҳ ҳамҷад дар ҳавлии падарам шуд. он кас шуморо даъват карданд? бале, шумо рафтед? бале. аз ҳамон вақт баъд рафту кардем. олиҷаноб. апаи Сурайё, табиатан мардуми эҷодкор хеле таби нозук доранд. шумо ҳар рӯз ҳар соат метавонем гӯем бо якни бо 2 ситора рӯбарӯед. ин духтарони маҳбубу маъруфи шумо Шабнами Сурайё ва Фарзонаи Хуршед. оё модари 2 ситора будан кори осон аст? ҳар он чизе ки дар зиндагӣ мешавад ҳамаш доди худованд аст. бале. ва ман фикр мекунам ки аз хурдӣ чӣ тарбия кардӣ, фарзанд ба мо тарбия роҳ мегирад, зиндагиро пеш мегирад. ва манам мисли модарам фақат ба фарзандон мефаҳмондам ки кадом касбро интихоб мекунед, ихтиёратон. мо ҳатто дар фикрамон аввал набуд ки ин 2 нафар овозхон мешаванд ва ин қадар ситораҳои маҳбуб мешаванд, машҳур. вақте ки дар хун бошад таъсираш бисёр мешудааст. ва чӣ гӯям, ман шукр мекунам ки Шабнам, Фарзона болои оне ки овозхони хеле хубанд, дар ҳозира замон ҳар як кас худаша ситора мегӯяд. ман ситора гуфтан да ҳақ надорам, чунки фарзандои мананд. халқ баҳо метиҳад, ман бисёр хурсанд мешавам. ва пеш аз ҳама чӣ суханҳое ки модарам ба ман мегуфтанд, ман ба фарзандои худам мегӯям. пеш аз ҳама хоксор бошед, танҳо хоксор. ман шукр мекунам ки бисёр духтаракҳои хоксоранд, бисёр духтаракҳои меҳрубонанд. шукр мекунам. олиҷаноб. ба як бону барои ба саҳнаи ҳунар баромадан дастгирӣ лозим аст? пеш аз ҳама бе пир, бе устод ягон кор пеш намерад. соли супаришуда дар ҳаёти шумо як ҳодисае ба вуқӯъ омад ки бисёриҳо шуморо дастгирӣ карданд, ба шумо бахти сафед хостанд. буданд нафароне ки шуморо таҳқир намуданд. шумо ҳамаи ҳаминро чӣ гуна ҳазм кардед? санъаткор доим бояд дар мобайни халқ бошад, ё ба як овозаи беҳтар, ё ба як овозае ки он қадар хуб нест. ҳама ин нишонаи он аст ки дар мобайни халқ ҳастӣ. ман вақте ки шавҳарам гузаштам,
як солам нагузашта буд ки писарчаам пешам омаду баъд гуфт ки модарҷон шумо шавҳар мекунед. Ман гуфтам не барои чӣ? ҳам синфҳои ман шӯрҳои ман мега ки модари ту дарав шавҳар мекунад. Ман гуфтам ту да чӣ хел мақулаи момалиҷон? баъд гуфт ки ма да мақулаи ку очаҷон агар шавҳарам кардӣ дертар шавҳар кун. гуфтам хуб шудааст ки ман дар фикрам шавҳаркуниям набуд. ва баъди оне ки писарчаам аз дунё рафт дертар гуфтани ӯ ҳамин будааст. ман дар фикру хаёлам набуд ки дигар ман шавҳар мекунам, ман дигар хушбахт мешавам ё ки ҳаёти зиндагӣ аз сар мекунам. дар фикрам набуд. леки дар насиб будааст. бисёр хурсандам ки ба хеле як марди оқил ба шавҳар баромадам ва худо ба шукр зиндагиамон бисёр нав. ман то ин қадар фикр намекардам ки ман бори дигар боз хушбахт мешавам. ва ин хушбахти худро ба тамоми занҳо хоҳонёнам ки бигзор ҳама занҳо хушбахт бошанд. беҳтарин. марҳум шавҳаратон Хуршед Рабиев ёдашон гиромӣ буд. аз шумо чанд сол хурд буданд? шавҳари феълиятон низ аз шумо чанд сол хурд ҳастанд? ин тасодуфист ё ягон сирре аст? шояд ягон нерӯе ҳаст ки шуморо ба шумо ҷалб мекунад? аз сину солам гап намезадем. насиб. кадом хислатҳои шавҳаратон ба шумо маъқул шуданд ки шумо ба ин кас розӣ шудед? пеш аз ҳама ором буданашон, пеш аз ҳама дастгирӣ барои пешрафти эҷодии ман, пешрафти кори ман. вақте ки дар зиндагӣ якдигарфаҳмӣ ҳаст, тамоми чизи дунёро доро ҳастӣ. мо якдигарро бисёр хуб мефаҳмем. шумо хушбахтед? бале, худо ба шукр. апаи Сурайё, мехоҳам бо шумо дар бораи ҷарроҳии пластикӣ сухан ронам, чунки ҳозир бисёр ба муд даромадааст. ба ақидаи шумо бонувони тоҷик бояд аз ин чиз истифода, на танҳо бонувони тоҷик, умуман бонувон аз ҷарроҳии пластикӣ бояд истифода баранд ё ки зебогии табиии худро бояд нигаҳ доранд? шумо чӣ назар доред ба ҳамин чиз? ман фикр мекунам ки зебоии табиӣ аз ҳама чизи хуб аст. вале сину сол агар инҷа як хатои духтарои тоҷик дар он аст ки бисёр ҷавон худашона ба ҷароҳат рӯбарӯ меоранд. вақте ки бисёр ҷавон худа ҷарроҳии пластикӣ кардӣ ва син сол рафтанда дигар доруҳо дигар чизо таъсир намекунад. агар зан худаш зебо бошад, ман фикр мекунам ки зарурат надорад. бале, хусусан ки бонувони тоҷики мо табиатан зебо ҳастанд. ба ман гуфтанд ки шумо яке аз бонувоне ҳастед ки ҷонибдори ҳамин ҷарроҳии пластикӣ нестед ва зебогии табииро мепарастед. ман ҳозир дар наздам як бонуи хеле зебо ва ҷавонро мебинам ва ҳеҷ бовариам намебиёд ки ба ҳамин сину солатон нигоҳ накарда шумо ба ҳамин ҷарроҳии пластикӣ рӯ наоварда бошед. наовардам. ба зани тоҷик чӣ намерасад? ман мехоҳам ки ҳама занҳо қавӣ ирода бошанд. пеш аз ҳама ба худашон боварӣ дошта бошанд. бояд ки ҳар як шахс, ҳар як зан ё мард ба худаш як эҳтироме дошта бошад. аввал худашро эҳтиром кунад ва дигарҳо ӯро ҳатман эҳтиром мекунад. боварии комил бояд аз худ дошта бошад. ҳеҷ вақт рӯ ҳафтода нашавад. ҳамеша дар зиндагӣ қавӣ ирода бошад. апаи Сурайё, шумо солҳои тӯлонӣ дар саҳнаи тоҷик ҳастед. ҳунари тоҷикро, ҳунари як бонуи тоҷикро дар саросари олам маъруф кардаед, бурдаед, расонидаед. имрӯз эстрадаи муосири тоҷик хеле босуръат авҷ мегирад. қариб ки ҳар рӯз як сарояндае ба рӯи саҳна меояд. шумо санъати онҳоро чӣ гуна баҳогузорӣ мекунед? чӣ ҷиҳатҳои мусбат дорад, чӣ ҷиҳатҳои манфӣ дорад? мусбат оне аст ки заҳмат мекашад, меҳнат мекунад. ба саҳна қадам ниҳодан бисёр қиин аст ва ҳастанд овозхонҳое ки
ба як суруд ё ду суруд худро машҳур ҳисоб мекунанд, ситора меноманд. умуман овозхони асил бояд ками дар кам то 10 сол садош бошад. ками дар кам яко тӯлонӣ бошад. ин бо хушбахттарин овозхон аст ки вақти тӯлонӣ дар мобайни мардум аст. овозхони асил ҳамеша гуфти гапҳои ҳозир аз муд намебарад. ҳамеша мухлисои худа дорад. ман амон овозхон ҳисоб мекунам ки дар ҳақиқат солҳои тӯлонӣ меҳнат кунад, солҳои тӯлонӣ пеш аз ҳама мухлисои худаша дошта бошад. шумо то ҳозир дар чорабиниҳои қариб ки дар ҳама чорабиниҳои ҳукуматӣ баромад мекунед. барои ҳамин баромадатон музди меҳнат талаб мекунед ё не? ман ҳеҷ гоҳ 51 сол аст ки ман дар саҳна баромад мекунам. аз синни 13 солагӣ ҳеҷ гоҳ ман музд талаб кардагӣ нестам. барои раҳмат баромад мекунед. барои ватан. бале пеш аз ҳама. соли сипаришуда хадамоти зидди коррупсионӣ шуморо ҷарима карда буд. сабабашро метавонед гӯед? сабабаш ин аст ки ман амо ансамблда роҳбари ансамбли фалаки этнографӣ вилояти хатлон будам. дар назди шаҳри Кӯлоб ҷои кормон Кӯлобда буду, ҳамаи мо итоат мекардем вилоятда. баъди бемор шудан ман худам аризаи худамро навиштам. 14 сол 16 сол роҳбарӣ кардам ансамблда. вақти бемори сахт шудам ман худам ариза навиштам, аз кор бас кардам ва аз рӯи ҳурмати эҳтиром ҳамчун солистка ҷамбарак зарондам. хай гоҳ вақт кор мерафтам, гоҳ вақт намерафтам. маоши ночизӣ буд, 1200 сомон буд. лекин ман дар як сол ками дар кам то 20 барнома мумкин ҳам дар шаҳри Кӯлоб, ҳам дар вилояти Хатлон, ҳам дар дигар ҷоҳо ҳамаи навозандаҳома аз ҳисоби худам, меҳмонхона аз ҳисоби худам, баромад аз ҳисоби худам, ман ягон музд намегирифтам. вақти баробар ҳисоб кардан ё ба 1200 сомонӣ ҷарима кардан, баромадҳои маро ҳисоб кардан, ако ба музди калонам ҳисоб накардан, ҳар як баромада 5000 сомонӣ ҳисоб кардан, дар як сол баромади ма ками кам 110 000 мешудааст. ман амора ба хотири ватанам, ба хотири Тоҷикистонам ҳамеша ман худам аз ҳисоби худам ҳама чиза мекардам. хай хатое шуд, ман намедонам. узрхоҳӣ кардан аз шумо ё не? узрхоҳӣ кардан аз шумо? бале. олиҷаноб, ҳозирам дар ансамбли фалак ҳастед? не. ҳозир кор намекунед? ҳозир ба чӣ кор машғул ҳастед? ман ҳозира чӣ гӯям, хай эҷодиёти худ ман барои баромадҳое ки мисол ёру дӯсто, баромадҳое ки мисол дигар ҷо, хай ҳозир ман қайди кор набудум. нав ҷашни истиқлола дар чӣ баромад кардам, дар Бухтепа ҳам дар золи концертиш рӯзи 8 барномаи концерти буд, рӯзи 9 дар стадион буд. апай Сурайё, кам дар кам ҳунармандоне ҳастанд ки ба мисли шумо инқадар солҳои тӯлонӣ дар хизмати ватан бошанд. шумо дар фикри кушодани ягон мактаби хусусие нестед ки барои насли ҷавон ҳунари сарояндагиро, ҳунари овозхониро ёд диҳед? ман фикр мекунам ки ҳамин дута фарзанди ман давомдиҳандаи манам. асоси муваффақияти як зан дар чӣ аст ба фикри шумо? албатта меҳнат кардан дар меҳнат. пеш аз ҳама. дар меҳнат. чихел ки мегӯянд меҳнат шараф аст. бале. ҳамеша меҳнат, ягон чиз ба осонӣ ба даст намеояд. ягон чӣ вақти фарзандот хурда, аз пайи фарзанд мешавад, аз пайи шавҳар мешавад, аз пайи зиндагӣ мешавад, бо кори эҷодӣ та кӯшиш мекунӣ ки пешравӣ бошад. зинда бошед апаҷон. ба шумо саломатӣ мехоҳам, муваффақият мехоҳам. бошад ки сафи чунин модароне ки дастгири фарзандон ҳастанд, сафи чунин бонувоне ки дар пешравии ҷомеа як саҳм мегузоранд, рӯз аз рӯз зиёдтар бошад. саломат бошед. ташаккур. ташаккури зиёд.